Ассалому алайкум бародару, салом ба ҳамаи подписчикои канали Автолайф. Дар ин навор якчанд мошинои беҳтаринро аз мошинбозори Душанбе омода кардаем ва имрӯз барои шуморо пешкаш мегардонем. Ҳама каса бордору дастгиҳоро фаромӯш намекунем, наворро яктаи лайка бигзорен, фикротонро бинависонен, чӣ хеле нархи наво боло рафтага ё ин ки поён шидага, ҳатман бинависонем бародаро. Ба фикри ман ки нархи наво камтар боло рафтагия. Шумо чӣ фикр дорем бародаро? Ҳатман бинависонем. Mercedes-Benz солиш 99 сол, 4 балон нав, диско заводской худаш, мотор 1.8, 4 балон нав, як сола ҳуҷҷат, як сола ҳуҷҷат тайинровка, номерош подарка. Нав салонша съёмка мекунем, бинед. Ина салонаш, салон ҳама кожа, чехолои хубон задагиай. Чихе ки истодаем, ҳар чордар электропакетан, кондиционераш кор мекунад, коробкаш автоматика ҳай. Нарх чанд қаяка? 95 ҳазор. Бо муомила дорам. Номеротон чанд ака? 008 48 48 215 метавонед занг занед, бо муомила кунед. BMW тройка солиш 2008, як сола ҳуҷҷат, мотораш 2.8, гази бензин, 4 баллони нав, диско заводской айхадаш. Салонша съёмка мекунем, бинед. Номерош подаркаҳанд. На салонша съёмка мекунем, бинем. Чӣ хеле ки дида истодаем, салон ҳама лукс, чехолҳои хуб задагиай, таро электропакет. Чӣ хеле ки дида истодаем, ҳар чор дар электропакетай, мультирул дора, монитор кор мекунад, кондиционераш кор мекунад, коробка автоматика ҳай. Нарх чанд қаяка? 110 ҳазора, бо муомила дора. Номеротон чанд ака? 907 98 45 48 метавонед занг занед, бо муомила кунед. Toyota Verso солиш 2008 сол, 4 баллони нав, диско заводской айхадаш. Мошин состояние вагон умуман гаштагӣ нест мошин. Озина салонша съёмка мекунем, бинем. Нархш бародарон 92 ҳазор. Чек дида истодаем, ҳар чордар электропакет, кондиционераш кор мекунад, коробка механика ҳай, мультирул ҳама кор мекунад. Номерошон номерошон 938 69 77 71 метавонед занг занед, бо муомила кунед. Зефира Б солиш 2008, 4 баллони нав, диско заводской худаш, мотораш 1.9, газу бензин, аккумулятори нав. Мошин умуман гаштагӣ нест, состояние вагон, як сола ҳуҷҷат дорад. Но салонша съёмка мекунем, бинед. На салонаш бародаро чӣ дида истодаем. Нархаш бародаро 92 ҳазора, бо муомила дорад. Чӣ даст додем, ҳар чор дар электропакет, кондиционерш кор мекунад, коробка механик, мултирул, петри ҳамас ҳатоист кор мекунад бародаро. Номерошон бародаро 938 69 77 71. Метавонед зан занем, бо муомила кунед. BMW тройка, солаш 2004 сол, моторш 1.8, 4 баллони нав, диско заводской айхидаш, як сола ҳуҷҷат, як сола ҳуҷҷат тонировка. Ва салонша съёмка мекунем, бинед. Ина салонаш чӣ даст додаем, чӣ холои хуб загияй, даро ҳама электропакет. Чӣ даст додаем, даро ҳама электропакет, коробкааш автоматик, чорта дар электропакет, кондиционерш кор мекунад, монитор, тирул. Нарх чанд ака? 60,000 бо муомила дора. Номеротон чанд ака? 900 4 13. Метавонед зан занед, бо муомила кунед. Opel Astra, солаш 98 сол, мотор 1.6, газу бензин, 4 баллони нав, диско, заводской айхидаш, як сола ҳуҷҷат, номерош подарка. Озина салонша съёмка мекунем, бинед. Чӣ даст додаем, даро электропакет, чӣ холои хуб загияй. Набинем бародаро, ҳар чори дар электропакет ай, кондиционерш кор мекунад, коробка механика ҳай. Нархаш 49,000 бо муомила дора. Номеротон чанд ака? 901 01 1996. Метавонед зан занед, бо муомила кунед. Chevrolet, солаш 2007, мотор 2.2, 4 баллони нав, газу бензин, як сола ҳуҷҷат. Номерош подарка ҳам. Оз салонша съёмка мекунем, бинед. Чӣ ки даст додаем, салон, даро электропакет, салон лукс. Чӣ даст додаем, монитор кор мекунад, кондиционер кор мекунад, мултирул, коробка механика ҳай. Нарх чанд ака? 70,000 бо муомила дора. Номеротон чанд ака? 934 78 64 44. Метавонед зан занед, бо муомила кунед. Opel Hatchback, солаш 97 сол, моторш 1.6, 4 баллони нав, як сола ҳуҷҷат. Ино салонша съёмка мекунем, бинед. Ина салонша. Чӣ ки даст додаем, чӣ холои хуб задагиянд. Чӣ даст додаем, дута дари пеш электропакетанд. Мониторш кор мекунад, кондиционер кор мекунад, Коробка механика ҳай. Нарх чанд қай ака? 45 000 бо савдо мешавад. Номератон чанд ака? 550 13 06 06. Метавонед занг занед, бо муомила кунед. Opel Vectra солаш 92 сол. 4 та баллони нав, газу бензин. Як сола ҳуҷҷат, номерош падарка ҳан. Нови салонша съёмка мекунем, бинен. На салонаш. Ҳеч дасту даем, коробка механика ҳай, кондиционераш кор мекуна бародаро. Нарх чанд ака? 19 000 бо муомила дора. Номеротон чанд ака? 904 30 45 45. Метавонед занг занед, бо муомила кунед.